салом шунавандагони азиз, охирин тафсили хабарҳои имрӯзаи тоҷикистону ҷаҳон аст. мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. имрӯз ҷумъа 20 ноябри 2020 сол аст. хабарҳоро аз қазияи баррасии парвандаи марҳум ҳувайдулло тиллозода аз додгоҳи вилояти Москав шурӯъ мекунем. тавре хабар дода будем, имрӯз додгоҳи вилояти Москави Русия соати 11 баррасии мурофиаи додгоҳи Александр Сёминро ки дар қатли духтари 5-солаи тоҷик ҳувайдулло тиллозода айбдор мешуд оғоз намуд. раванди мурофиа пӯшида сурат гирифт ва дар он танҳо падари марҳум Абдусалом Саидов, ҳамчун ҷабрдида ва ҳимоятгар Шавкат Умаровро дода шуданд. хабарнигорони радиои муҳоҷир низ дар додгоҳи вилояти Москав қарор доштанд ва аз ҷараёни баргузории мурофиа воқиф гаштанд. дар суҳбат бо хабарнигорони мо баъд аз мурофиаи додгоҳӣ ҳимоятгар Шавкат Умаров иброз намудааст ки мурофиаи додгоҳӣ ҳоло дар додгоҳи вилояти Москав мутаваққиф карда шуда, як мурофиаи додгоҳии дигар дар вилояти Смоленск бояд баргузор гардад. сабаби баргузории як мурофиаи кассатсионӣ дар додгоҳи вилояти Смоленскро Шавкат Умаров дар он шаҳр додааст ки моҳи октябри соли равон додгоҳи ноҳияи Сичевский қарор қабул намуда буд ки муҳлати тафтиши тиббӣ ва нигоҳдории Александр Сёмин дар беморхонаи махсуси рӯҳии ин минтақа қатъ карда шавад. Александр Сёминро барои муайян намудани вазъи равонияш дар беморхонаи рӯҳӣ воқеъ дар вилояти Смоленск бо як қарори додгоҳи вилояти Москав ҷойгир намуда буданд. аммо баъд аз баромадани қарори додгоҳи ноҳияи Сичевский вилояти Смоленск, наздикони судшаванда Александр Сёмин ба додгоҳи вилояти Смоленск шикоят бурданд то Александр Сёмин ба беморхонаи рӯҳӣ бозпас баргардонида шавад. ба гуфтаи адвокат Шавкат Умаров, ҳоло барои бекор кардани қарори додгоҳи вилояти Смоленск онҳо шикояти кассатсионӣ навиштаанд ки дар ояндаи наздик бояд мурофиаи додгоҳӣ сурат бигирад. ёдрас мекунем ки аз қатли духтари 5-солаи тоҷик Ҳувайдулло Тиллозода 2 сол гузашт. ҳувайдуллои хурдсол 22 июли соли 2018 дар шаҳри Сербхове вилояти Москав кушта шуд. наҷотбахшон рӯзи дигар ҷасади беҷони духтарро дар як халтаи варзишӣ дар канори роҳи оҳан пайдо намуданд. экспертизаи суддии тиббии додгоҳӣ нишон дод ки вай таҷовуз шудааст ва сипас ба қатл расонида шудааст. як сокини 28-солаи маҳаллӣ Александр Сёмин, ҳамсояи духтари кушташуда, бо гумони содир кардани ин ҷинояти вазнин боздошт кардидааст. идомаи хабарҳоро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва ба мавзӯи дигар мегузарем. баъд аз зуҳри имрӯз мулоқоти фосилавии сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомиддин Сатторов бо донишҷӯёни тоҷикӣ муҳассили донишгоҳҳои Русия баргузор гардид. дар ин мулоқот донишҷӯёни тоҷик аз тамом минтақаҳои Русия ба мулоқоти онлайнӣ бо сафири Тоҷикистон пайвастанд ва дар мавзӯъҳои мухталиф ибрози андеша намуданд. хабар доданд аз дафтари матбуоти Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Москав. яке аз масъалаҳои асосии баррасишуда дар ин мулоқот пешгирӣ аз ифротгароӣ, ҷалби ҷавонон ба гурӯҳҳои экстремистӣ ва пешгирии роҳҳои гравиши ҷавонони тоҷик дар хориҷа ба ҳаракатҳои зидди ҳуқуқӣ буд ки дар ин мавзӯъ сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов ва муовини директори Маркази исломшиносӣ дар назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Рустам Азиз низ аз душанбе дар ин бохурии фосилавӣ пайваст гардиданд ва ибрози ақида намуданд. дар мулоқоти мазкур гуфта шуд ки дар замони тараққиёти илму технология ки ҷавонон аз шабакаи ҷаҳонии интернет ва сомонаҳои иҷтимоӣ ба таври фарох истифода мебаранд, гурӯҳҳои ифротӣ аз ин истифода карда дар аксар маврид онҳоро тариқи ҳамин роҳҳо ба сафи худ таблиғ месозанд. дар суханронии худ сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов ба масъалаи парвозҳои содиротӣ барои интиқоли шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия низ дахл кард. иброз дошта шуд ки дар ҳоли ҳозир хариди чиптаҳои парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон бе рӯйхатгирӣ дар комиссияҳои махсуси назди сафорат ва консулгариҳои генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия ба роҳ монда шудааст. таъкид гардид ки дар давраи пандемияи коронавирус зиёда аз 100 000 шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия ба ватан тариқи парвозҳои содиротӣ интиқол дода шуданд. طبق امورهای موجوده در دانشکده و دانشگاه‌های همه شهرهای روسیه نزدیک به 20,000 جوانان تاجیک محصل هستند که اکثریت آنها بعد انجام سالخوانیش گذشته در روسیه ماندند و یک قسم کمی از آنها به تاجیکستان برگشته بودند که حالا در این مسئله
дар масъалаи интиқоли онҳо ба русия ҷиҳати идомаи таҳсил гуфта шунед миёни сохторҳои дахлдори тоҷикистону русия ҷараён дорад. Танҳо бо беҳгардидани вазъи эпидемиологӣ мақомоти русия иҷозаи вуруди донишҷӯён ва дигар нафаронро ба ҳудуди марзиву маъмурии русия медиҳанд. донишҷӯёни тоҷик ки дар донишгоҳҳои шаҳрҳои гуногуни русия таҳсил доранд дар ин мулоқоти онлайнӣ бо намояндагони корпуси дипломатии тоҷикистон дар кишвари будубош андешаҳои худро баён дошта пешниҳод низ намуданд ки дар назди сафорати тоҷикистон иттифоқи донишҷӯёни тоҷик ба фаъолият пардозад. пешниҳоди мазкурро раҳбарияти сафорати тоҷикистон дар русия қобили қабул шумориданд ва иброз доштанд ки чунин мулоқотҳои фосилавӣ бо донишҷӯёни тоҷик бори охир набуда дар ояндаи наздик низ баргузор хоҳад шуд. шумо нашри хабари ин соатаро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. аз сабаби оне ки муҳоҷирони зиёд имсол Москавро тарк карданд, тозагии Москав бе иштироки муҳоҷирони меҳнатӣ зери суол меравад. муассисаҳои коммуналии пойтахти русия ба далели хуруҷи муҳоҷирон наметавонанд бо яхбандии кӯчаҳои Москав мубориза баранд, гузориш медиҳад шабакаи телеграми Ридовка. гуфта мешавад ки дар ҳоли ҳозир дар соҳаи хоҷагии манзиливу коммуналии Москав коргарони зиёд намерасанд. хабаргузориҳои расмӣ ва нимарасмӣ менависанд ки силаи муҳоҷирони меҳнатии Москав дар солҳои гузашта ифтихори тозагии ободии шаҳри Москав буданд, аммо имсол бошад аз норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ дар як қатор соҳаҳои хизматрасонӣ ва коммуналии Москав як бумбасти азиме пеш хоҳад омад. расонаҳо сабаби нокомии соҳаи коммуналии Москавро дар 2 рӯзи яхбандии аввал бо хуруҷи муҳоҷирон аз Москав рабт медиҳанд. тибқи гузоришҳои расмии мақомоти шаҳри Москав теъдоди муҳоҷирон дар Москав имсол то 40% коҳиш ёфтааст. қаблан хабар дода шуда буд ки вакили думаи давлатии федератсияи русия Ярослав Нилов гуфтааст ки мушкилоти нарасидани коргаронро дар сохтмонҳои соҳаи манзил ва коммуналӣ аз ҳисоби шаҳрвандони русия ки дар асоси давраӣ кор мекунанд ҳал кардан мумкин аст. ба унвони мисол вакили парлумони русия шаҳрҳои Қазон, Екатеринбург, Москав, Санкт-Петербург, Новосибирск ва чанде аз дигарро мисол овардааст ки дар он ҷойҳо ҳоло бинокорон намерасанд ва аксари сохтмонҳо фаъолияти худро боз доштаанд ки ин раванд ба баланд гардидани нархи назарраси манзил дар Русия сабаб гардидааст. дар идомаи мавзӯи будубоши муҳоҷирон дар Русия, Татьяна Москалкова тамдиди муҳлати ҳуҷҷатҳои муҳоҷиронро баъд аз 15 декабр истисно накард. Татьяна Москалкова, ваколадори ҳуқуқи инсон дар Русия, пешниҳод кард ки муҳлати амали ҳуҷҷатҳои муҳоҷирон то ба охир расидани вазъи душвори пандемия дароз карда шавад. Татьяна Москалкова хотиррасон кардааст ки раводидҳои муҳлати истифодаашон гузашта иҷозат барои истиқомат, иҷозати кор бояд бо фармони президент аз нав тамдид гардад. дар айни замон чораҳои муваққатии будубоши шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия то 15 декабри соли 2020 тамдид гардидааст. ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар Русия инчунин ба ҳукуматҳои кишварҳои дигар низ тавсия додааст то анҷоми чораҳои маҳдудкунанда бино ба сабаби коронавирус дар саросари ҷаҳон чунин амалҳоро дар нисбати муҳоҷирон анҷом диҳанд. қаблан муовини раиси шӯрои амнияти Федератсияи Русия Дмитрий Медведев изҳори андеша карда буд ки вазъи муҳоҷирон ки бар асари пандемия ҷойҳои кории худро аз даст додаанд ва наметавонанд аз Русия ба ватани худ баргарданд, метавонад ба вазъи ҷинояткорӣ дар Русия таъсири манфӣ расонад. дар Русия вазорати рушди иқтисод лоиҳаи қонунро барои сода карда гирифтани тартиби иҷозат барои истиқомат ё худ ВНЖ барои хориҷиён таҳия кардааст, менависад известия. пешниҳод карда мешавад ки ба он шаҳрвандони хориҷӣ ки ба тиҷорати Русия сармоягузорӣ мекунанд, соҳиби амволи ғайриманқул ва ширкатҳо дар Федератсияи Русия мебошанд, иҷозати истиқомат дода шавад. дар ҳуҷҷат муайян карда шудааст ки хоҳишмандон барои гирифтани иҷозат барои истиқомат бояд на камтар аз 10 миллион рубл барои рушди соҳибкории инфиродӣ дар Русия сармоягузорӣ кунанд ва ҳадди ақал 10 нафарро бо кор таъмин кунанд ё дар сармояи як созмони Русия ба маблағи 15 миллион рубл ва аз он бештар сам гузоранд. дар давоми 3 соли охир соҳиби амволи ғайриманқул ё вонбаргҳои Русия ба маблағи 3 миллион рубл низ барои гирифтани иҷозат барои иқомат ҳақ пайдо мекунад. ҳамзамон барои ба даст овардани ҳуқуқи иқомати дарозмуддат ба тариқи сода карда шуда хориҷиён бояд ҳадди ақал яке аз шартҳои дар лоиҳаи номбаршударо риоя созанд. додани иҷозат барои иқомат бояд барои шаҳрвандони хориҷии ҳавасманди сармоягузорӣ ба иқтисоди Русия бошад, аммо барои гирифтани мақоми муҳоҷират шароити пешакӣ бардуроқ ба вуҷуд наоранд. мегӯяд
гувернад муовини вазири рушди иқтисоди Федератсияи Русия Михаил Бабич. ин тадбирҳо бояд рушд ва таҷдиди технологияи иқтисодии Русияро ҳавасманд кунад ва ҷойҳои кории баландмаҳсулро бо музди меҳнати муносиб эҷод созад. дар навбати худ соҳиби иҷозат барои истиқомати худ ВНЖ полиси суқуртаи тиббии ҳатмиро ба даст меорад ки аз тамоми хадамотҳои иҷтимоие ки барои шаҳрвандони Федератсияи Русия дастрасанд истифода мебарад ва бидуни гирифтани иҷозати дахлдор дар ин кишвар кор пайдо карда метавонад. шумо моро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои Моҷир шунавед. саломат бошед.